ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо равшани чашм ва даъвоҳои он мебошад. аслан нури чашм бо мурури вақт, яъне баробари рафтани синну сол дар пиронсолӣ кам ва заиф мегардад. ин маълум аст ва ҳеҷ ҷои ташвиш ҳам надорад, зеро инсон баробари ба пирӣ расидан на танҳо қувваи босира, яъне биноӣ, балки бисёр қувваҳои дигарро низ аз даст медиҳад. мутаассифона имрӯз бисёр мебинем ки ҷавонон низ аз сустии қувваи босира, яъне аз заифии чашмонашон шикоят мекунанд. қисме аз онҳо агар ба таври модарзод, яъне бо роҳи ирсӣ чунин нуқсро гирифта бошанд, қисми дигаре бар асари дард ё сабабҳои дигар ба бемории камнурии чашм ё заиф гардидани қувваи босира гирифтор мешаванд. дар тибби қадим барои давои сустии босира, яъне биниши чашм, тавсияҳои зиёде ҷой дорад. инак барои шумо чанде аз онҳоро пешкаш мекунем. агар алоеро, яъне ки гули алоеро ба қадри 1 мисқол, яъне 2-3 грамм бихӯранд ё соида оби онро ба чашм кашанд, чашми хираро қувват мебахшад. мори сиёҳи хонагиро зинда дар кӯзаи нав андохта, даҳони кӯзаро баста дар оташтон гузоранд, то ки бисӯзад. сипас онро ба асал омехта чун сурма ба чашм бимоланд. чашмро ниҳоят қувват мебахшад. оби барги турбро ба чашм чаконанд, биноиро тез мекунад. оби замбуруғи тозаро ба чашм кашанд, қувваи биноиро зиёд мекунад. шилм ё ки ширеши гелос ё олуболуро куфта чун сурма ба чашм кашанд, қувваи чашмро зиёд мегардонад. хӯрдани бодоми ширин босираро қавӣ мегардонад, ба шарте ки онро мунтазам давом диҳанд. оби анори майхушро дар зарфи мисин ҷӯшонида қиём гардонанд ва аз он ба чашм кашанд, қувваи босираро, яъне биноиро афзоиш медиҳад. барги хушки садрайҳонро маҳин соида чун сурма ба чашм кашанд, сустии биноиро аз байн мебарад. хӯрдани мош низ ё ки таомҳои мошдор нури чашмро зиёд мегардонад. шалғами пухтаро агар бардавом бихӯранд, қувваи биноӣ афзоиш меёбад. қиёми зиркро ба миқдори донаи гандум дар шароб ҳал карда бардавом бинӯшанд, қувваи чашмро зиёд менамояд. шилми татумро чун сурма ба чашм кашанд, тезии чашм равшан мешавад. даҳони фарангро чун сурма оз карда ба чашм кашанд, ба он қувват мебахшад. асалро бо оби пиёз омехта ба чашм кашанд, чашм равшан мешавад. ин буд якчанд маълумот дар мавзӯи равшании чашм. ҳамеша қувваи биноиятон аз худо мехоҳем нағз бошад, хуб бошад ва ҳамеша саломат бошед. ба ногоҳе ки ба ана ҳамин бемориҳо гирифтор шудед, албатта аз он гуфтаҳои мо истифода баред, иншоаллоҳ шифо меёбед. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, комментария нависед ва ба дӯстонатон равон кунед. ҳамеша саломату бардавом бошед.